акнун мо дигар шӯхиҳои Аловиддинро танҳо аз сомонаҳои интернетӣ ва телевизион мебинем. Дигар ӯ ба мо шӯхиҳои намакини худро дар шакли нав пешкаш намекунад, зеро ӯ аз байни халқ ба таври абадӣ рафт. талафоти бузург дар фарҳангу санъати тоҷик, ҳаҷвнигори беҳамтову нотакрор, муаллифи садҳо саҳнаҳои ҳаҷвӣ ва инсони самимиву маҳбуби халқ Аловиддин Абдуллоев дар синни 57-солагӣ дунёро тарк карданд. Аловиддин Абдуллоев ягона ҳаҷвнигоре дар фазои фарҳангу санъати тоҷик буд, ки дар саҳнаҳои мазҳакавию ҳаҷвиаш яку якбора аз 2 то 5 нақшро дар симоҳои гуногун иҷро мекард. мардумро бо шӯхиҳои Аловиддин хеле хуб мешинохтанду аз ширингуфторҳояш лаззат мебурданд. Аловиддин Абдуллоев 15 майи соли 1965 дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ба дунё омадааст. коргардон, ҳунарманд, арбоби театр Аловиддин Абдуллоев хатмкардаи донишкадаи фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсундода дар соли 1989 буда солҳои зиёд дар театри шаҳри Бохтар кор мекард. Абдуллоев 3 соли охир раҳбарии сарроясати фарҳанги вилояти Хатлонро бар уҳда дошт. соли 2006 унвони ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ва соли 2013 унвони ҳунарпешаи халқии Тоҷикистонро соҳиб гардида буд ва ҳамзамон аз соли 2004 узви фаъоли синамогарони Тоҷикистон буд. ин ҳунарманди нотакрор то дами маргаш ба ҳайси директори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон фаъолият мекард. Аловиддин Абдуллоев дар соҳаи кино низ хеле муваффақ буд. ӯ дар зиёда аз 12 филмҳои гуногун жанр нақшофарӣ кардааст, ки қариб ҳамаи онҳо маҳбуби мардум буданд. ҳанӯз маълум нест, ки сабаби фавти ҳунарманди шинохта чӣ будааст ва танҳо ба гуфти ҳамкорон чанд рӯзи охир аз фишорбаландӣ шикоят дошт.